Салом алейкум, бародарои азиз, подписчикои акаи Ҳабиб Тагнов. Саломи хидмат ба ҳаматон мерасонам. Бародарои азиз, бо акаи Ҳабиб Тагнов бошен, дастгириш кунен, зинда бошен. Мана ба фикрам мешиносен. Ман админи канали Ҳунар ва табиат. Дӯстои азиз, барои шумо фақат сурудои мо ана суруда гӯем, шеъра худам нависодагим 4-5 мисраака мехонам. Чанд қай боша, бародарои азиз гӯш кунен, хай цинит кунен. Бародарои азиз, акаи Ҳабиба дастгирӣ кунен. Хуб, рӯзҳои навҷавонӣ чун парранда буд гузашт. рӯзҳои навҷавонӣ чун парранда буд гузашт. рӯзи аз зиндори фонӣ модари ҷонӣ гузашт. рӯзҳои навҷавонӣ чун парранда буд гузашт. рӯзи аз зиндори фонӣ модари ҷонӣ гузашт. соате гар вақт дорӣ эй бародар хон намоз. соате гар вақт дорӣ эй бародар хон намоз. бад пушаймонӣ ки дорад бо нагӯӣ ки гузашт. бад пушаймонӣ ки дорад бо нагӯӣ ки гузашт. рӯзҳои навҷавонӣ чун парранда буд гузашт. рӯзҳои навҷавонӣ чун парранда буд гузашт. рӯзи аз зиндори фонӣ модари ҷонӣ гузашт. рӯзи аз зиндори фонӣ модари ҷонӣ гузашт. соате гар вақт дорӣ эй бародар хон намоз. соате гар вақт дорӣ эй бародар хон намоз. бад пушаймонӣ ки дорад бо нагӯӣ ки гузашт. бад пушаймонӣ ки дорад бо нагӯӣ ки гузашт. бо нагӯӣ ки гузашт. бад пушаймонӣ ки дорад бо нагӯӣ ки гузашт. зинда бошед бародарои азиз, бародарои ғариб, бародарои дар ватан буда. бо акаи Ҳабиб Тагнов бошен, дастгиришон кунен. иншоаллоҳ мо ҳамин сурудое ки мисол барои шумо маҳқала мисол ҳами худмон менависем, ягон суруди хуб гӯем, ҳофиз шиданӣ нестем. бародари азиз, баҳри шумо фақат ман баҳри шумо фақат мепартом. канали дига буд омада, канали худмда бародари азиз намепартом. бо Ҳабиб Тагнов бошен, акаи Ҳабиб Тагнов. зинда бошӣ, ад души братан. уважуха гуфти гапо.